салом алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр шудӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо тарзи абои задан як камтар коркарди абоизанӣ ва тарзи клек кардан ҳамаш ҳастед дӯстон. Ва касоне ки меҳмонен ҳатман дар омада обуна шавен ва дастгириро фаромӯш накунен, чунки дастгири шумо пешравии моаст дӯстони азиз. Ва инак сар мекунем абоизаниро. Як рият задем абой дар навор ҳар ҷо коркардш ҳаст, коркарди праш нест, як камтар видео ҳаст ҳар ҷо ҳамин абоизанӣ тарзи коркардаш. Ва дӯстони азиз, аввал ҳамун танаи девора грунтовка мезанӣ, баъд аз грунтовка қоқ шидан клей ҳамин абоя хича як заход мезанӣ. Вақти задӣ то аму точкаеро мезанӣ ки абой бояд бизанӣ, якм рулона аввал як заход мезаниш ва баъдан абоя хича клей мезанӣ, пиштини ҳамин абоя гил ба гил мебарӣ, туғрӣ мекунӣ. Баъдан анам хел вали қати аккуратно клеш мезанӣ, пешаи ҳамин абоя гил ба гил туғрӣ кам бридан ҳама танаи стенаро мезанӣ, пишти абои хичам клей мезанӣ, баъдан метавонӣ ки клеш кунӣ. Ва дӯстон, абоя дар ҳамин ягон салафан ё ки болои краска ягон точкае дар мепартовӣ ки шутобиям тоза бошад, конкретно аккуратно кори тозагиро талаб мекунад. Аккуратно ҳам хел абоя яла пиша клей зада ва баъдан дар танаи девор рона клеш мекунӣ. Якм абоитонро ба лазер бизанен, уровни лазер қати агар бизанен дошта бошен беҳтарин мешавад. Ва баъди ина бисёри бародаро аввал абоя мезананд, баъдан плинтуса мезананд. Ин бародар аввал плинтуса зада, баъдан абоя задеста. Ина дӯстон хеле аккуратно мушбатила мемонӣ ё як правиларо бе плинтуса аккуратно малярни корча қати мебарӣ. Шутобиям ровно биёяд, шоф ната, ба ҳамин хотир ровно мебариш. Ва дӯстони азиз, ҳар ка ҳар хел мезана абоя ва инаи бародар ҳамин хел абоя задеста, аввал плинтус задак, баъдан абоя хича задеста, зиёдтии тора шпатила монда, ҳанам хел аккуратно бридестаиш. Абоя 5-10 сантиметр зиёдтӣ бигирен, ҳеҷ кон намекунад, ровно нагирен, барои стяжкаи бисёри хонаҳо туғрӣ нест, ба ҳамин хотир зиёдтиш бигирен, ҳеҷам намекунад. Ва дар ҳамин хона 5 дона рулон рафтагиай. Хонаи 6x3, баландиш 2.5 2.80 ё ки 3 нест баландӣ пасттарай. Ва хонаам 6 стандарт нест, 6 прам нест, ҳамишам 3 пра нест. Ва 5 рулон абои расход шидагиай, як қитъи клеи ҳамин абои худаш, қитъиҳои калон, майдаш нест, 300 грамма не 500 граммои калон расход шидагиай дар ҳамин хона як дона. Ва дӯстони азиз, метавонед фикрақидаихтонро бинависонед ва инак ба навори мо як камтар ай ҳар ҷо коркарди ҳамин видео ва фикрҳои худтонро бинависонед, кадоми чӣ хел абоӣ мезана ё ки чӣ хеле мефаҳма, метавонанд дар комментария бинависонанд. Ва касоне дар ҳамин хел ремонт маъқулай, метавонанд дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ занг бизананд. нашоти нарх наво бо чақчақ мекунем, ё ки ҷои дар мехоҳанд ремонт кунанд, айбудай кор намебироянд ё намефаҳманд, метавонанд занг бизананд, бо советчам метем. Ва дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш накунед, агар имкониятш боша ҳамин видеои моро дастгирӣ кунед, дар имо WhatsApp поделитсаш кунед ва паноҳи ҳаматон ба худо бародарон. То навораи ояндаи моро дӯстон.